Никол Пашинян раҳбари мухолифони Арманистон рӯзи сешанбе 1 май пас аз он ки натавонист аз парлумон барои мақоми сарвазирӣ раъи лозимро ба даст биёрад, ба коршикании саросарӣ дар ин кишвар даъват кард. Никол Пашинян пешвои мухолифон ки шаби гузашта дар миёни даҳҳо ҳазор аз тарафдоронаш дар майдони ҷумҳурӣ дар маркази Ереван суханронӣ мекард гуфт: мо хиёбонҳо, фурудгоҳҳо ва роҳи оҳану метроро мебандем. Дар ҷаласаи парлумони Арманистон ба тарафдории Никол Пашинян ҳамагӣ 45 нафар рай доданд, дар ҳоле ки барои расидан ба ин мақом ӯ ба 53 раи парлумон ниёз дорад. ҳизби ҷумҳурихоҳ аз 105 курсии парлумон дар ҳоли ҳозир 58 курсиро дар ихтиёр дорад. мардум ғамгин аст, вале ин ниҳояти амр набуда фақат оғози мубориза аст. мардум муттаҳид мешавад, мардуми бештар ба мо мепайванданд. Никол мегӯяд, мардум то ҳадде зиёд хоҳад шуд ки ҳисобаш гум мешавад. мо аллакай пирӯз шудем. ҳизби ҷумҳурихоҳ пирӯзии мардумиро ба таъхир меандозаду халос. таҳаввулоти нав дар амри расидан ба қудрат дар Арманистон дар ҳолест ки эътирозҳои густурдаи мухолифон алайҳи Серж Саркисян боис шуд то вай аз мақоми нахуствазирӣ истеъфо диҳад. Саркисян 10 сол раис ҷумҳурии Арманистон буд ва бо тағйири қонуни асосӣ дар охирин соли раёсатҷумҳурияш ихтиёроти мақоми нахуствазириро бештар кард ва дақиқан 1 ҳафта баъд аз тарки мақоми раёсатҷумҳурӣ парлумони ин кишвар вайро ба унвони нахуствазир интихоб карда буд.